алейкум ба тамоми подписчикои Кома Таҷик ва ба мардуми Тоҷикистон. Иншаллоҳ ки ҳамат хуб ҳастен, созен. Худо нигаҳбонтон бошад, дар ҷое боше набошед, мардуми ғариб ҳатман худтон нигаҳдоршен. Ана бисёр бародаро дар комментариҳои YouTube нависанд ки ака дар бораи худит камтар суҳбат ки чӣ корае, чӣ кор мекунӣ. Бисёр суҳбат намекунам, рости гап рӯзи 15-уми 10 моҳагӣ 2022 ҳамин мисол ҳамин моҳ типа пагон мешавад. Ма ҳозир ирӯз 14 май дар шаҳри Худмон борон яном сахт заиста сағира нагзарон видеора хотири меҳнато лайка ба шата бизан ба по мезан ба чӣ мезан ман намедонам. Ирӯз корочи командаи Худмон ҳамун шаҳри Худмон дар 6 сол ягон бор стадион омадагӣ нестам. Фортуна Дюсселдорф ном дорад. ҳатти Нюрнберг боз дорад. Нюрнберга бисёриётон медонед. Ин клуб як чанд сол пеш клуби знаменитӣ буд ва лигаҳои сахт боз мекард. Мисол Бундеслигада бозӣ мекард. Бо даже ба фикрам ки Лигаи Европаи синорам омадагӣ. Соз дар бораш намедонам хондагирам нестм рости гап. Пагоҳ ҳамин ду команда боз дорад дар шаҳри Худмон. Мо ҳозир шаҳри Худмон камтар ҷойи хушуша шумо дар нишон метавон. Баъд рини стадион медорем, дарш мебинем бозӣ чӣ хел меравад. Ин стадиони зурай ҳоз бо ма дарши бо шуморо мегум чанд ҳазор одам мебарад чӣ хелия ва чия. Рафтем, раҳмат ҳаматон барои дастгириётон ва сағира лайка жилетна ки ма дар ин боронӣ ҳавора би ҳуш надора. Ма дар ин боронӣ омадам шумо дар видеокунӣ. Энами дыз даняй ки ҳозир ман нишонтон метавон гуфтам тоҷико ки барои харои калона иҷа чиқа отели қиматаи. И видиш шаҳрмона бо ай болотар и оҳани шумо дидеси и я башняя. Ма дар Инстаграм дар ҳамин башня 3-4 бор рафтагим сурат кардагӣ, видео кардагӣ парсагим. Хай бидуред Инстаграмда бо мебинеша. Шаҳри мо номаш Дюсселдорф ай. Дар Нордрайн-Вестфален қуш мешавад. Дар Германия ҷои сеюм ё чорумай. Ин шаҳри мо да якта оби калонаи Рейн меганша. Ба ҳамин лодкаҳо да мешинӣ чайкават када мезанӣ дигар шаҳр мерай атмосферара тамошо када. Ин ҳами каприка дидеси ай моса ба ҳамин ҳар рӯз хона мерам безор шуда май рафта омадан. Ай мос кадом чапа мешавад. дар 6 сол якум бор дуромадастам дар шаҳре ки зиндагӣ мекунам. Фортуна Дюсселдорф ном дорад. Стадиони зури бадай. Короче ин стадион чиза дар Германия ҷои 4 ё 5 май. Обо ма дарши видео да бо ма шумо да мефаҳмонам чӣ хелия чанд май чанд ҳазор одам мебарад. Ана дуромадам ҳозир дарши мерем бо мебинем. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal
stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in, take a last shot. Bayrakho ra kashdan khshru kadyan amara. برای برادرایی که نمیدونه نفهمیدن این دیوم بوندسلیگا گرمانیا او باروسیا دورتموند جو میره تو یکم بوندسلیگا این دیوم بوندسلیگا این کماندا 2 سال پیش 2 سیزن پیش در بوندسلیگا بود از پایان غلطان دیوم بوندسلیگا رفتن از در جای ششم یا هفتم خداش مامدو بزرگ میبینه رفته این کامera چی आहे любой намуд бозира сёнка кайса иҷоя духтарак хушу барои шумо будай билети бозиро мемонум нархш чанд сомон ай ва бояд бори дигар пешакӣ мегӯм бародарое ки намефаҳмен ин дуюм бундеслига германия короче фортуна дюссельдорф қати нюрнберг боз дорад ин командаҳоя 2-3 сол пеш дар якум бундеслига буда медонед шумо яхиротон шояд ҳаминҷа ҳози билета мемонум ва нархш ин нархш камтар арзонтарак ай нархҳои якум бундеслига мисол дортмунд лига чемпион исто тренер аҷа ваз кайсай футболистҳо аҷа нигоҳуш кайсан гӯш кайсан хушу аҳамият тренер гавзесай футболистҳо ай мобай бидагиҳо нигоҳуш дорам короче ин мегашона позитсионашона ҷо кунан чӣ кунан ӯ бечора рақами 10 уну ҷар давид уну ҳамо бозӣ дора бо тренера нигоҳ дора ҷо будам чико куну тренер нишонш додесай маълума ки ягон молодёжи нав омадагиай позитсионро соз намедонад Короче, бозӣ 33 минутаи 0-0 бозӣ Фортуна Дюссельдорф FC Нюрнберг. Дальше мерем мо.
короче, яким тайма тамом шуд. Бозӣ 9-0 бозии Фортуна Дюссельдорф, FC Нюрнберг. Дуюм Бундеслига, короче. Ай шумо илтимос мекунам дастгиритон, мисол ман камена мекунам мехарам мисол шаҳрҳо мерам, билет мехарам мисол билетҳои ма кам ай 50-60 евро зиёданд. мисол аввалш ки шумо мара буфаҳме ман барои бисёриҳо менависанд Реал Мадрид бура типа Барселона бура Париж сузу бародарон ман расходи ки да онҷо мекунам қариб ками кам 600-700 доллар евро меравад яки мози а ютуб вообще сум кор намекунам барои ҳам камтар просмотр подписчик зиёд шид ба ман дига он тарафҳоро мерам мисол мебинем ки шумо да интересни ай баъд мерам барои ҳам қамин видеоро тамошо кардӣ боз я стоп кубутро я лайк бизан я подписаться кун ома хурсанд тай хона шутакар сак кор бутай мисол ба манам хурсанд рафтем дальше мерем короче на дуюм тайма сар шуд успех накардам ман сиёмка кунам FC Нюрнберг гол азад бозӣ 1-0 шудааст ман шуморо агар дар камера нишон буда дар телевизори боло моментча нишонтон медам игроки 28 метра Хеннингс и Гарен игроки зураи дар я сезон ками кам 10-12 гол мезанад ҳозир ҳамин худаш бозира нитиҷа накунанд ё набранд и айдаст и далбаёбош ҳичи намеояд дига ё соф гудакора дроадя қадашон қади мадан паст будаян ҳуш надоранд короче янами сахира ҳозир худаш гола мезанад ҳозир будроями 28 Bishing dancer da lopat bishing hey همین قدر بلدچیک بدهید از استادیوم 25750 دالبایوب سانو درشو میریم صغیرو رفتیم Penalty! Hey! Hey! Schiri! Unfassbar! Unglaublich! Hand! долбоёб баъд бозиро наметавонӣ куҷо меои бозӣ мекунӣ давай эй бутеай пеш худаш
14 сырхай пад додам бигир. Вақт камай бучум. Hennings, bezapad! Das gibt's doch nicht. Bedau, Sagera, bedau! Da Kalaisjod, overal gemember, getapaard op penalty begrap. بازی جای زورش آمد اگه 92 минут ай бародаро. Янам дата каша доран ки бдро як обзан як бо интерес шава е давбаё 6 минут абавка. Sebastian Futschmann und Heinz-Rung präsentiert die Nachspielzeit. Es gibt noch 6 Minuten obendrauf. Auf geht's, Fortuna-Fans! Ад бридеса вақт кашон шудааст сағири балое. Фате. Сағира будау. Подача эсос крохи пати далбаё. Угловой. Будро Сағира. Парту тупа. Тамом ба ҳамин бозӣ тамом. بازیرا ریده اکبر دام بگیره ساغیرو ریدن بازیرا با اکنه اگر لیگ ما هم دهم لیگ همجا می اومد هم یارا میبرید با فکرم یا نیچه باز میکرد این قصد استادیون خشرو بازیرا ریدن ساغیرو بازیرا ریدن کاروچی رفسودیان انا استادیون شما دیده است ما در اینجا بسیار بعد بازی کردگیم در همجا قطعی پروفیسیونالای همین فارتونه یا بازی کردم کامن کماندای خدمت که همین لیگ دهم قطعی پروفیسیونالای همیو و آدمایی که ای 45 ساله 40 بالا میشن دیگه بازی نمیکنن پروفیسیونالی هم وقت بازی کرده شش یک باید دادم یا 3-4 ماه پیش استادیون خشروی کاروچی خب با اون وقت فارتونه کماندای زور قطعی غلطید با حتما با میون